дуруди бепоён барои подписчикҳо. Ман имрӯз як хостем ки шуморо як навор кунем. Ҳамин як дар бораи қаламча гап мезанем. ҳамин кундачае ки шумо дидесен, ҳамин қаламча ном дорад. ҳамин қаламчае. қаламча ин ғафсиш намедонам ки я 3-4 сантиметр айда хеле чишта хеле кругамда намедонам чанд ки боша, а так ғафсай. А так қаламча бояд ҳамин чени ғафси ҳамин танаш. қаламча чени ғафси ҳамин ручка. А так ман ино қаламчаи хуб мешаванд. хай мо клиентҳо хеле ғафсоро роё намекунем, худмон мешинонем. так ҳамин қаламчаи ғафсам ҳанам хеле кӯчатно тайёр кардагем. одамон мегӯянд ки қаламчаҳои калонтар рӯй кун, мақсад нағз боша. А так қаламчаҳои ҳамин нағз созиш анам хеле қаламчаҳое, мақсад размериш анам хеле боша. ино тез мегиранд, баъд ино потеря тамоман намешаванд, баъд афзоиш тезай. ҳанока қаламча мешавад. бо мегӯянд ки қаламчаро 7 сантиметрш рӯй кун, мегӯянд ки 10 сантиметрш рӯй кун. хай 10 не, мегӯянд ки калонтар дарозтарш рӯй кун. вақте ки мо дарозтон рӯй мекунем, ӯ қаламча чида стаканчида ҷой намешавад, ба хеле 2 сантиметр 3 сантиметр стаканчик мебурояд. хеле мешавад шинонда. А так ӯ хеле результати нағз наметиҳад, барое ки қаламча средний бояд 6 сантиметр 5 сантиметр, да бисёри бисёр 7 сантиметр бояд бошад. ба ҳамин 7 сантиметршам 6 сантиметршам бояд дар даруни хок, дар даруни стаканчик бояд ҷой шавад. А так хеле дарозиш намешавад. так ҳамин хеле гапҳое. мақсади мо ҳаминае ки барои сезони оянда, барои соли оянда қаламчаҳоам тайёр кардастем. чанд дона ки бошад қаламчаҳото роиё мекунем. ҳамин қаламча просто инҷада агар дар бораи акнун кӯчат гап мезанем, ҳамин кӯчат барои чӣ қаламча гум нашуд, барое ки ҳамин қаламча реша мекашад, дальше меравад, ҳамин бо ҳамин қаламча танаш мебурояду меравад. вақте ки мо ҳамин майда мешинондем, ӯ ҳамин қаламча тамоман мақсад маълум намешуд. ранги мани допустим ҳамин кӯчатам қаламча шудагия, як қаламчаи майда шудагия. мани где-то ҷош камтар маълумай. ҳаминҷа так ҳамҷош қаламча будагиай, камтар маълумай. а так қаламчаи майда будагиай, барои ми хеле танаш хуб шудагию, решаш бисёр додагию, мақсад кӯчат афзоиш ёфтагиай. ҳамин кӯчат бошад, қаламчаш калонай, худеша саришта кардагӣ нестай, маҳкам кардагӣ нестай. барои ҳамин ин кӯчат ҳам майда шудагиай, ҳам хеле иш маълум шудагиай. агар майда мебуд тамоман намешуд, ин чиз уже решада мерафт, ҳамон проблемаш намешуд. мақсади моае ки ҳамин чи худмонам ҳамин гуфтем ки вақтишда ҳамин қаламчаи калон соз мешавад, бақувват мебурояд. хеле фикр кардагӣ будем, мақсади хато будае. қаламчаи майда созай, ҳамин чен ҳамин ручка боша басай. хай саломат бошед. ҳамин чӣ мегӯянд, сухани ягон фоидаонок гуфтагӣ бошем. беҳад чӣ мегӯянд, хурсандем ки шумо дар ҳамин ягон чизе ёд додем. хай саломат бошед. ягон саволо ки боша бо комментария да бинависем. саломат бошед, сарбаланд бошед. қаламча бисёра, қаламча М1 FTH Anton 9501 любой точкаи Тоҷикистон роитон мекунем. саломат бошед.